Пойтахти Ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳри Душанбе, ки ба маҳзи тахту бахти миллати кӯҳанбунёди мо хидмат мекунад, дар заминаи ободкориҳо рӯз аз рӯз зебо мегардад. Рушди ин оинаи ибратбини ватану ватандорӣ, шарафу иқболи мо шаҳрвандон аст. Дар ин шаҳр сокинон ва меҳмонон аз рӯи зарурат ҳамарӯза аз хизматрасонии нақлиёти истифодаи умум, автобус, троллейбус, микроавтобус ва таксӣ истифода бурда, мушкилоти роҳу равоҳои худро осон менамоянд. Барои беҳтар намудани сатҳи хизматрасонӣ дар нақлиёти ҷамъиятӣ, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе пайваста тадбирҳои муассирро амалӣ менамояд. Роҳкушоиву роҳнамоӣ ва корсозиву ташаббусҳои роҳбарияти давлат ва мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе аст, ки имрӯз мо дар пойтахти кишвар ҳангоми сафар кардан аз навтарин автобус, троллейбус, микроавтобус ва таксиҳо истифода мебарем. Нақлиёти ҷамъиятиро дар истгоҳҳои муосир мунтазир мешавем, бо роҳҳои навсохту ҳамвору гулпӯш меравем ва маблағи роҳкироро ғайринақдӣ пардохт мекунем. Бо навсозии парки нақлиётӣ ва инфрасохтори зарурӣ, рушди соҳаи нақлиёти шаҳри ҷавон, чунон ки мушоҳида мекунем, хуб аст, пешрафту тараққиёт дорем. Дар ин баробар ҳар нафари мо ҳамарӯза дар алоҳидагӣ ҳангоми истифода аз хизматрасонии нақлиёти ҷамъиятӣ бо ронандаҳо, мусофирон, ашхоси дорои касбу кори гуногун вомехӯрему бо эшон муносибату муомила менамоем. Дар ин робита хуб аст, агар ҳар кадоми мо дар муошират аз худ ахлоқи ҳамида нишон бидиҳем, зеро дар ин ҷараён мушоҳида мешавад ҳолатҳое, ки беэҳтиромӣ нисбати якдигар бештар шудааст. Рафтору кирдор, ахлоқу маданият ва фарҳанги ғайри қаноатбахши аксар сокинон ва меҳмонон дар чанд муддати охир ронандаҳои нақлиёти кироявиро ба ташвиш овардааст. Таксиронҳои Душанбе мегӯянд, баъзе мусофирон берун аз доираи меъёру ахлоқи инсонӣ рафтор мекунанд, нозу ҳавобаландӣ карда, қадри кас намедонанд. Муомилаи хуб надоранд. Мо одат кардем, ки зиёдтар ба ронандаҳо таваҷҷӯҳ мекунем, бештар гуноҳ ба дӯши ронандаҳо бор мекунем. Ҳастанд одамое, ки бефарҳанганд, мақсад ки гапҳои зиёдтӣ мезананд. Яке, масалан, аз дигар кас мавқеи баландтару, яке мавқеи пасттарро надорад. Набояд вай моро фикр кунад, ки мо таксием, мо ягон одами пастем. Ҳам мусофир ва ҳам ронандаи таксӣ якдигарро қадр кунанд, хуб рафтор кунанд, на ин ки таксӣ гуфта дашном кунанд, гапҳои қабеҳ зананд. 14 424 фармоиш дар ширкати мо рад шудааст аз ҷониби муштарӣ. Пули таксиро надодам, та меравам. Баъзе чизое, ки характери фаросатию фарҳангӣ доранд, онҳо бояд ки роиҷ бошанд, бидуни навиштан, бидуни тасвиб расонидан ва бидуни ҳамун насб кардан. Беҳбуди кори нақлиёти ҷамъиятӣ ба фаросату фарҳанги мусофирон ҳам вобастагӣ дорад, чунки одоби муошират ва фарҳанги ҳамида дар ҳаёти инсон вазифаҳои муайянро иҷро карда, як қисмати муҳими илми ахлоқ мебошад. Вале дар ин замина ронандагон бо таассуф изҳор медоранд, ки бар иловаи муоширати дурушту дағал, баъзе мусофирон онҳоро ҳатто ба вайрон кардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ низ водор менамоянд. Ҳастанд тоқа тоқа, ки даъват мекунанд, дар сплошной полоса бигард. Мо, мақсад ки, мегем, мумкин нестай, ҳамун илоҷ боша, мо мегардем. Ҳама мегардам, мегам. Як хелеш мега, против движения, ки 50 метра. Мизоҷоне ҳастанд, ки дар ними роҳ, мақсад, роҳ кӯтоҳ шуда гуфта, мегӯянд, хати дуқаватаи яклухро зер карда, тоб хӯр. Мо мерем ҳам ҷои даркорӣ, ки тоб мехӯрем, ба мо ҷанг мекунанд, мегӯянд, ки шумо счётчика зиёд кор мекунанд, мо ҳама тоб мехӯрад, шумо тоб намехӯред. Ширкатҳои таксӣ дар Душанбе хизматрасонии бурда расонидан ҳам доранд. Муштарӣ барои хариди молу маҳсулот ба ширкат ё ронанда фармоиш медиҳад ва ронанда амали бурда расониданро иҷро мекунад. Баробари иҷро шудани фармоиш, маблағи хизматрасонӣ аз ҷониби муштарӣ пардохт карда мешавад. Аммо дар ин замина ҳастанд ронандагоне, ки ба доми фиреби муштариён афтода, зарару зиён мебинанд. Ҳолате мешавад, ки харид мекунӣ, мақсад, доставка мекунанд, бора таи 200 сомон мебарем, метем, сума наметаҳам. Фирор кардани қисми дигари таксисаворон аз пардохти маблағи ҳаққи роҳкиро мушкили дигари ронандаҳои нақлиёти кироявӣ будааст. Соҳибони воситаҳои нақлиёти кироявӣ мегӯянд, баъзе мусофироне, ки аз канори роҳ таксӣ киро мекунанд, баробари расидан ба нуқтаи охир муносибаташон якбора тағйир меёбад. Аксари мусофирон, ба гуфтаи таксиронон, бар иловаи саросима будан, на танҳо маблағи кирояи худро пардохт намекунанд, балки аз ронанда маблағи нақд мегиранд. Ҳаст мизоҷоне, ки вақте ки мефарояд, мегӯяд, ки, мақсад, 5-10 дақиқа пас мебароям. Баромадам, хел ба дигар раҳ баромада мераванд. Буданд ҳолатҳое ки аз тарафи мизоҷон, мисол аз канори роҳ мегирифтем, баъди бурдану расондан фармон метиҳад ки ҳамонҷа истам ё ки вайра мунтазир шавам. Ҳамин хел рафтагишон мераванд, дигар аз муҳлати гуфтагишон зиёдтар пули таксира надодам та мераванд. Бачаҳои ёш шиштан, сини гипразем рафтем дар кӯча, якташ дар мошин шишт, дуташ рафт, як соат ждать кардем, ин мошин дар шиштагӣ хоб рафт, як соат хоб рафт. Омадан бо ду каса ҳар се шиштану ҳай кардем, танка рафтем. 114 сомон да гаштан, 10 сомони дига айман наличи пешагӣ гирифтагӣ будам барои магазин дураман чизе харидан. Танка рафтем, ду ташхара бо якта шиш. Фаҳмидум мақсад ҳаму рафторшон ки ҳамё ахираш кидат бояд кунанд. Якта шиш ҳамура гуфтум ай чишм намегрезонум мақсад. Чанд қапасе и бачаҳа кам хамидам бехи дарумда, ана гуфтум хаям пешум да места ҳамиҷа. Чӣ коре дар мошин пеш ман нигаҳ кардам, гаштам неста, мефурам дига намедонам куҷо гирех рафт. Бо кӯдакон ба нақлиёти ҷамъиятӣ савор шудан ҳам қоидаҳои худро дорад. Наврасон агар эҳсос кунанд, ки ҳар кирдору рафтори онҳо дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, аз ҷумла дар дохили таксӣ, зери назорати падару модар ва ё шахси дигари калонсол аст, ором сафар мекунанд. Аммо ронандаҳои воситаҳои нақлиёти кироявӣ на аз рафтору фаросати кӯдакон, балки аз маданияти ғайри қаноатбахши волидони онҳо изҳори норозигӣ мекунанд. Кӯдакро бо пойафзоли чиркин дар болои нишастгоҳ монда мо мақсад гап мезанем, ки мақсад апа ё хола кӯдактон мақсад нигоҳ кунед. Беҳад гапҳои ганда мегӯянд. Ту таксӣ мақсад кӯдак аст, и хел аст, о хел аст. Ҳолат мешавад қай кӯдакҳошон мешинанд, вақ тақ дод вой и дар кор нестай. Мешинанд 5-10 минут раҳ мераванд, лек вой мефуранд, шофёр ай сар то бегар асабош вайрон мешавад. Хуш омадед, апаҷон. Саломат бошед, додар. Роҳат бошед, апаҷон. Кадом тараф мерем, апа? Автовокзал. Бале, апаҷон. Бачаҳо, қарор шинед. Кӯдак ҳастанд, бозӣ мекунанд, чӣ кор кунанд? Аҷоиб гап мезанед. Апаҷон, фақат гӯем бачаҳо қарор шинанд. Тамом, мо ҳеҷ талаб накардем аз шумо. Бозӣ кун, бача, бозӣ кун. Бепул намеравӣ. Бачаҳо, оромона шинед, қарор. О, ҳама либосота чиркин кардӣ, ҳаминҷа парто. О, хурди парто. Танева пичоқи ваят яхмосат. Парто. Диди, ҳама либосата ифлос кардӣ. Додар, ин қадар насиҳат накунед, ба насиҳати шумо эҳтиёҷ надорем. Апаҷон, бахшиш, гапамонро гирифтем, бахшиш. Ин чи бало буд ки ронанда ба мо афтид? Бозӣ кун, бачам, аҳамият надиҳ. Апаҷон, кӯдаконатонро назорат кунед. Охир мошина навштем, ҳозир боз муштариҳо дигар мешинанд, апа. Клиент всегда прав. Пула ки гирифтед, рафта мошинатона мешӯед. Беҳтараш баро нигоҳ кунед. Чӣ рӯз буд дар сари мо. Асабам хаста шуд. Ҳолати аз меъёри муқаррарӣ зиёд савор шудани мусофирон ба нақлиёти истифодаи умумро мо то имрӯз танҳо дар микроавтобусҳо мушоҳида мекардем. Аммо аз суҳбат бо ронандагон муайян шуд, ки таксисаворон ҳам ба нақлиёти кироявӣ аз меъёри муқаррарӣ зиёд савор мешуданд. Фармоиша қабул мекунем, мерем ба ҷои 4 одам 5 нафара. Вақте ки вайра мо иҷозат наметиҳем, ки 5 нафар мумкин нест дар мисол мошини мо мақсад ва ё дағалона рафтор мекунанд. Мебия ака мо 6 каси мақсад гонсим зиёдӣ метем, савор кунем, не дар кор нест. Ака! Мерем. Оби. Бишина, бишина, бишина. Бачо, бехафагӣ. Ман дига 5 нафара намебарам. Ман як бор шаташа хӯрдам. Салом алейкум. Холи? О? Достид чанд сомон мешавад? Тақрибан 20 сомон мешавад. Бо барнома нишон медиҳад. 20 сомон бачаҳо, паридем. Паридем мешинем бачаҳо. Аҳа бача. Бача мошин барои 4 нафара шумо 5 нафар шидин охи? Ай бача як каси дига пиёда барава. Чӣ мекунад? Ай ман худам ҷавоб медиҳам. Айшки? Ман ҷавоб медиҳам. Айшки? Ҷавоб додан дар кор нест. Таксиро барои дар Душанбе дар шаҳр сар доданд, ки 4 кас одам ба роҳату осуда бираванд. Шумо дар инҷа иштен ядигаритон аз ҷиқида чӣ гап паи? Бача хидмат ё ронанда такси як мошин набиса гам назан. Илтимос накашед сигарет, бо худиш дар мошин 4 нафар шуда бо сигарет мекашед. Айки? Айки? Бачо, ором бишинед, накашед сигаретро. Мо ҳам омадем як трактор даштем. Илтимос бачо, биям ин накунем. Парченам сигаретона. Бисёр бад гап зади басто. Я нагузаронди соли мебинем чӣ кор мешавад. Ака бигирам хат бу хаб кунан охи. Бахто данери одам бозӣ мекунанд. Асаб надорем, мо асаб надорем барои шумо. Ай биход аз чӣ ба ягон такси дига мешид мефурӯрад. Ака мо сум метем. Ай ки? Хай сум метем. Чор одамия. Ай ки? Биё мара тек. Сарвайрош мара тек. Сума ҷамъ кунед бачаҳо. Е бача ҳамин қадара ҳамин пула ҷамъ накарда ҳисоб кунед, охи вақта гирифтем дар байни раис додагӣ. Э ака кам гавзай на ман пуло дохи. Бигӣ 50 дирам дигаш лева кард. Фуромадем бачаҳо. Ай кунам. Ягон маъни надошт мошинаш. Эй, мебинӣ гап мезанӣ, фаҳмидӣ? Дига ай пеши мо наро. Таксиронҳои калонсолу таҷрибадори шаҳр мегӯянд, қисми зиёди мусофирони имрӯз ба фарқ аз мусофирони солҳои пеш беқарору шитобкор ҳастанд. Баъд аз даъват кардани таксӣ мехоҳанд воситаи нақлиёт дар зудтарин фурсат ба нуқтаи фармоишӣ ҳозир шавад. Мусофирон ҳатто барои зудтар ҳозир шудани таксӣ ба назди хонаашон якбора дар як вақт ба як суроға аз 2 ва ё 3 ширкат мошин фармоиш медиҳанд, ки ин ҷараён дар баробари ронандагон намояндагони ширкатҳои кироявиро ҳам сахт ба ташвиш овардааст. Роҳ кайҳон нест. Воситаи нақлиёт барои ҳаракати бехатар дар пойтахт аз чароғаку чорроҳа ва гузаргоҳу тамбашавӣ убур мекунад. Вақте мо таксӣ фармоиш медиҳем, мошин агар дар масофаи наздик қарор дорад, то 5 дақиқа меояд. Аммо агар таксӣ аз масофаи тақрибан 5 километр роҳ ба суроғаи фармоишӣ ояд, 10 дақиқа мунтазир мондан беҳтар аз он аст, ки мо аз 3 ширкат мошин даъват кунем. Ҳаст мизоҷоне, ки аз чанд ширкат мошин фармоиш медиҳанд. Вақте ки мо меравем, дар он ҷо чанд мошин интизор аст муштариро. Аз ҳамин сабаб байни мо ронандаҳои дигар ширкат баҳс мешавад. Аз сабабе ки мо мақсад аввал дигар ҷо занг задагӣ, баъд мо ба занг задагӣ, баъд баъди мо ягон каси дига ба. Мақсад ҳаст, ин хелшам ҳаст. Ҳаст ки мақсад заказ мекунанд, фармоиш медиҳанд заказро, фаромада дар як мошин дигар мешинанд, мераванд. Айни ҳол дар Душанбе мошин бисёр аст. Ҳеҷ вақт 10-20 минут ба мошин намебиёяд. Зиёд 5 дақиқа ба ҳар як мошин метавонад ҳамонҷо шавад. Ҳолат мешавад, зангш мезанем, мақсад мо омадаистам, клуби гап мезанам, ман такси заказ кардам, толям наомада, хай омадаистам, апа мо барам ки ту набошӣ, мо чӣ кор кунам? Заказ мешавад, меравӣ мегириш, мебирояд, бо дигар ширкатҳо зангш мезананд, мегӯям ман бара рафтам. Ай чанд ширкат занг мезананд. Аз ҳамон лаҳзаи занг задан ба ҳамон фармоишхонаи таксиҳо, ба истилоҳ, ба ҳамон колл-центр, аллакай як нав шартнома ё як аҳдномаи шифоҳии умумӣ баста мешавад. Ва аз ҳамон лаҳзаи ҳамин ба бастани шартнома ҳар як ино ба худ ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои мушаххасро мегиранд. Ҳуқуқи як аз истифода бурдан ва аз як манзил ба манзили дигар расидан, ҳуқуқи дигар кас барои ин хизматрасонӣ маблағи муайянеро касб кардан аст. Ва ҳуқуқ дар асли худ эҳтироми якдигарро тақозо дорад. Яъне ки ҳам истифодабарандаи хизматрасонӣ, ҳам пешниҳодкунандаи хизматрасонӣ бояд ки як ҳисси эҳтиром, як ҳисси тафоҳуму якдигарфаҳмӣ дошта бошанд. Дар заминаи даъват кардани таксӣ аз ду ширкат ба як суроға баъзе ширкатҳои кироявӣ зиёни молӣ ва маънавӣ мебинанд. Кормандони маркази тамоси ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Олуча Авто мегӯянд, чунин рафтори муштариён ба зиёд шудани фармоишҳои радшуда оварда расонидааст. Бисёри вақт ҳолатҳое мешаванд, ки мизоҷон таксӣ фармоиш медиҳанд, аз як ё ду-се ширкат фармоиш медиҳанд. Кадом ронандае ки ба зуд ба назди мизоҷ меравад, дигар ронандаҳои дигар ширкатҳоро саргардон мекунанд. Албатта ин ронандаҳо сӯзишворӣ харҷ мекунанд ва ба як нақлиёт нишаста мераванд ва дигар мошинҳоро рад мекунанд, ки ин бисёр ҳолати ташвиқовар мебошад. Ба ҳисоби оморӣ гирем, дар моҳи ҳамин майи гузашта аз 1 то 30 ҳамагӣ 14424 фармоиш дар ширкати мо рад шудааст аз ҷониби муштарӣ ва ин агар даромади ширкатро гирем, аз ҳисоби ширкат 1 сомонӣ гирем, 14424 сомонӣ танҳо ба ширкат зарари молиявӣ расонидааст. Қисми дигари таксисаворон ба суроғаи муайян на аз ду ва ё се ширкат, балки аз як ширкат то се мошин фармоиш медоданд. Бо ин ҳол таассуф ки муқаррароти фарҳанги истифодабарӣ аз нақлиёти истифодаи умум дар шаҳри Душанбе ҳанӯз ҳам риоя намешавад. То 5 бор ҳам такси фармоиш медиҳанд, кадомаш яъне тез омад, кадом ронандае ки тез омад, дигар фармоишҳоро рад мекунанд. Ба ҳамон мизоҷон тамос гирифтем, корҳои фаҳмодадиҳӣ гузарондем, сабабҳоро аниқ кардем. Бисёр инҳо мегӯянд ки фармоишро қабул намекунанд, ин хел мекунем, яъне тезтар қабул мешавад. Вале ин кори нодуруст аст, гӯям ҳам мешавад, барое ки мешавад ки дар як вақт ду ронанда ба назди мизоҷ меравад, байни ҳар ду ронанда нофаҳмиҳо мешавад. Як одами солим, як одами бофаросат, як одаме ки шаҳрӣ асту шаҳрнишин ҳаст, як бор ба се таксӣ муроҷиат намекунад. Масалан, ҳадди ақал ҳамун 5 дақиқа, 10 дақиқа дилхоҳ ҷои шаҳр таксӣ масалан зиёд аст, ҳозир мешавад. Масалан, каме тоқат кардан дар кор аст. Аз оне ин аз оне хубтар аст ки фарз кардем ҳаққи ронандаро мо нақз кунем. Вай аллакай харҷ кардааст, вай аллакай ҳам заҳмати ҷисмонӣ кашидааст, ҳам заҳмати фарз кардем молиётӣ кашидааст ва ҳозир шудааст. Ӯро ки бояд ҷуброн кунад. Ман фикр мекунам ки ҳамин масъулини ширкатҳои пешниҳодкунандаи таксӣ сари ин андеша кунанд. Масалан, ҳамин дар сари ронандаҳо зинҳор назананд, чунки ронандаҳо бе ин ҳам дар як мобайн ҳастанд. Аксарияти инҳо иҷора ҳастанд ва дар баъзе маврид шояд ки боз ҳам сари он андеша кунанд ки як имтиёзҳое барои ронандаҳо пешбинӣ кунанд. Салом алейкум, ширкати Олуча такси, аро шуморо гӯш мекунам. Ва алейкум салом. Барои ман як такси равон кунед. Равон мекунам. Суроға Рӯдакӣ 65 каср 1. Саломат бошем, барори кор. Чанд қаб аст? 4-5 дақиқа. Ин пробкая би. Э, ҳай ки пеше! Дер кард, дер кард, дер кард. Дер кард. Э, Хмон дер кардем бо ин пробкая би. Алло, салом алейкум. Як такси, салом алейкум, шуморо гӯш мекунад. Барои ман як мошин равон кунед. Суроға Рӯдакӣ 65 каср 1. Агар мумкин бошад зудтар. Ман бениҳоят шитоб дорам. Ташаккур. Эх, чӣ рӯз аст? Он муштарӣ нест. Нест. 3 соат шуд. Ака, такси лозим нест? Мо пиёдаем. Пиёдагарди хизмат нишон дода бигӯ. Хай бигар пиёдае. Эх, хайрият, мана мешунав ку. Суроға. Инҷо наздик. Интизор шавед, муштариҳои азиз. Як данда мерасам. Хайрият. Лабай. Расидед? Ани. Зуд, зуд. Ташаккур, ҳозир, ҳозир меоям. Лабай. Аҳа. Шумо такси гуфта будед? Ма даъват карда будем. Чӣ буд? Ака, ма омадам. Ана мошин омад, ман ба ин мошин меравам. Фармоиш дода будед? Ман фармоиш додам, лекин шумо дер кардем. Шумо дер кардем. Дер кардем. Ака, хай ҳамин шумо як худтон танҳо чанд ширката занг мезанед охи? Як каса занг задед? Хом қадар занг мезанам. Клиент гуфти аму русов всегда прав. Чанд каса хом занг задан мегирам. Шине, ма дер кардесам. Ака, қуртобхона пешпуртакӣ нако, охи, як мизоҷи хита гирох. Чи ҳафти одамое мерасӣ? Мизоҷи мана, мана ҳастай. Накунен хеле охи. Шине, то ҳам накун. Мошин гир, айра. Одамоеро баъзан мебинем, ки бадгуфторӣ, рафторӣ зоҳир мекунанд, ки онҳо гумон мекунанд, ки аз оне ки ҳамин таксист хизмати ӯро мекунад, бояд шукр кунад. Яъне ман метавонам, ки аз инаш истифода барам, метавонам инро рад кунам, ба дигараш истифода барам, дигар дигар. Лекин аслан ин фикр хато аст, чунки бо чунин рафтори бад агар мо амал кардан гирем, шумораи ҳамин хизмат мекардагӣ таксиҳо чунон каме мешаванд, ки рӯзе мешавад, ки дигар мо одамеро намеёбем, ки дигар ба мо хизмат кунад. Бинобар ҳамин одамон бояд дурандеш бошанд. Мо бояд имрӯза лаҳзаро фикр карда, дида истода, ояндаро бибинем, ки чӣ қадар мо хушгуфтору хушрафтор бошем, хуш масалан муносибат, хушмуошират бошем, ҳамин қадар ба мо мардум хизматрасонияш беҳтару хубтар мешавад ва зиндагии мо беҳтару хубтар мешавад. Лекин аз бадгуфторию бадрафторӣ мо ба мақсад намерасем. Ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди Олуча Авто ҷиҳати пешгирии ҳолатҳои болозикр ва ҷуброн кардани хароҷоти ронандагон аз тариқи барномаи имтиёзӣ ё ба истилоҳ бонусӣ зарари расонидаи муштарӣ ба соҳибони воситаҳои нақлиёти кироявиро баробар мекунад. Агар мизоҷи фаъол бошад дар ширкат, чӣ гунае ки медонем, ҳар як фармоиш, ки тариқи барнома медиҳад, ва як сомонӣ ё як бонус ба ҳисоби барномаи ҳамон мизоҷ гузаронида мешавад. Агар чунин ҳолатҳо рух диҳанд, аз ҳамон ҳисоби бонусие, ки мизоҷ дорад, аз ҳамон ҳисоб ба ронанда гузаронида мешавад бо ҳисоби ҳамон зараре, ки ба ронанда расонидааст. Дар ҳоли ҳозир барои ҷуброн кардани зарари расонида ба ронанда, ки ягона чораи таъсирбахш дониста мешавад, ин гирифтани бонуси муштарӣ аст. Аз нигоҳи ҳуқуқӣ роҳандозӣ кардани ин шакли чораандешӣ ҷоиз мебошад. Ба 3-4 колл-центр занг задану таксиҳоро сарсон кардан ва 3-4 такси даъват кардану дар ниҳояти кор аз якташ истифода кардан, ман фикр мекунам, ки ин бар зиёни кор аст, ба зарари кор аст ва ин хислати зидди фарҳангӣ аст. Аммо чораи ҳуқуқие, ки метавонад ки пеши роҳи ҳамина гирад, ин андешидани чора вобаста ба оне, ки ҳар як ҳамун таксиҳо барои худ як мизоҷони нуқрагӣ доранд, мизоҷони тиллоӣ доранд, як мизоҷои доимӣ доранд, ки ба ҳамонҳо ба истилоҳи бонус ё ки тахфифҳо пешниҳод мекунанд. Агар ин ҳолатҳо шавад, агар онҳо метавонанд, ки аз нуқтаи назари ҳуқуқӣ Аз ҳамин чизо, фарз кардем, аз ҳамон баргардондани бонус истифода баранд, ки фикр мекунам қонунгузорӣ инро манъ накардааст. Фаъолони ҷомеа мегӯянд, фарҳанги аслии миллати тоҷик, ки ба тарзи мавзун риоя кардани қоидаҳои умумии рафтору кирдори моро дар зиндагӣ ба танзим медарорад, бояд дар васоити ахбори омма мудом мавриди масъалагузорӣ қарор бигирад. Дар ин замина ёдрас мешавем, ки намояндагони васоити ахбори омма дар мавзӯоти баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва тарзи дурусти истифодабарии нақлиёти ҷамъиятӣ пайваста бахшу барномаҳои силсилавию алоҳида омода ва пахш мекунанд. Бахши кикдауни барномаи Субҳи Ватан фарогири чунин мавзӯъҳост. Субҳон Ҷалилов, директори кулли Радиои Ватан ва ровии барномаи Субҳи Ватан, дар робита ба мавзӯи фарҳанги истифодаи таксӣ аз ҷониби мусофирон бо такя ба нақли бархе ронандагон мегӯяд: Барномае, ки мо ҳар саҳар дар эфир дорем бо номи Кикдаун, ин махсус барои ронандаҳо аст ва он ҷо дар бораи таъмиру мошину техника суҳбат мекунем ва ҳамзамон яке аз мавзӯъҳои калидӣ истифодаи таксӣ аст, зеро ки шунавандаҳои зиёди мо ронандаҳо ҳастанд ва қисми бештари онҳо ронандаҳои таксӣ ҳастанд. Ва кадом мушкилиҳоро онҳо ине ки баён мекунанд? Аввал ин ки мардуме, ки масалан пули кофиро барои таксӣ надоранд, онҳо аз таксӣ истифода мебаранд ва вақте ки аз нуқтаи А мераванд нуқтаи Б, дигар маблағи таксиро пардохт карда наметавонанд ва таксиро мунтазир мекунанд, каси дигар аз дӯстони онҳо пайдо мешавад ва пулро пардохт мекунад ва таксиро рухсат медиҳанд. Ин як мушкил. Мушкили дигар ин аст, ки мардуме, ки аз таксӣ истифода мебурданд, фикр мекарданд, ки онҳо барои ҳаракат пул медиҳанд ва ҳар кореро, ки дар таксӣ хоҳиш доранд, метавонанд иҷро кунанд, мисли сигоркашӣ, ки ин аслан хуб нест. Масалан, хуб, сигоркашии ронандаи таксӣ ҳам дар вақти ҳаракат хуб нест ва ҳамин гуна сигоркашии мусофир ҳам хуб нест. Хуб, чизи дигаре, ки ронандаҳои таксӣ аз он шикоят мекунанд ва баъзан вақт дар суҳбатҳои мо ин мавзӯъ рӯ мезанад, ин ба қавле фирор аз пардохт аст. Масалан, шуморо то як нуқта меоранд, хуб, ва мусофир ини таксиро интизор мекунад, ки ҳоли ман меоям, ва аз ин дари бино ворид мешавад, аз дари берун масалан меравад аз пушти кори худаш. Мавзӯи дигар ини зиёд интизор шуда натавонистани мусофирон аст. Яъне таксиро фармоиш медиҳанд ва огоҳ накарда ё фармоиши худро рад накарда аз таксии дигар, ки масалан ҳамон лаҳза наздашон омад ё хуб касеро ҳамон ҷо масалан поин кард, тасодуф омад, хуб, аз ӯ таксӣ истифода мебаранд ва беогоҳ кардани ширкат ва ронанда хуб ҳаракат мекунанд, ки ин ҳам хуб нест. Ин гуна шикоятҳо ҳам ҳастанд, ки баъзан барои баланд кардани суръат мусофир ронандаи таксиро маҷбур мекунад. Яъне мусофирро бояд донанд, ки таксӣ ба ҳеҷ ваҷҳ, яъне ҳатто агар шумо пилот ҳам бошед ва тайёраи шумо дар ҳоли парвоз ҳам бошад, ба ҳеҷ ваҷҳ бояд ки қоидаҳои ҳаракат дар роҳро вайрон накунад. Яъне ин мушкили шумо аст, ки шумо дер мекунед. Шумо камакак барвақттар бояд аз хоб мехестед ва ронандаи таксӣ фақат ба хотири он ки шумо ба кор дер меравед, бояд қоидаи ҳаракат дар роҳ вайрон накунад. Ва мо ҳар вақте ки ин гуна мушкилот дар эфир муаррифӣ мешаванд, ман ба ронандаҳои таксӣ тавсия медиҳам, ки онҳо қоидаҳои ҳаракат дар роҳро намедонанд ва барои ҳамин мошин надоранд ва барои ҳамин мусофир ҳастанд, яъне ки аз таксии шумо истифода мебаранд. Шумо ки қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ҳам медонед, яъне шумо бояд ҳатто дар ҳоле ки ҳамин гуна сахт шадидан аз шумо талаб мешавад, ки қоидаи ҳаракатро вайрон кунед, шумо бояд бо як забони хуш барои ӯ фаҳмонед, ки мумкин нест, манъ аст, ё ин ҷарима дорад масалан, ё ин метавонад боиси ҳолатҳои садама ва намедонам маъюб шудан ё аз ҳаёт маҳрум шудани худи ҳамон мусофир бошад. Муошират на танҳо масъалаи илм дар бораи ахлоқи ҳамида, балки ҷузъи муҳими рафтори инсон мебошад. Ба гуфтаи равоншиносон, шахсе, ки дар ҷойҳои ҷамъиятӣ мувофиқи тартибу низоми роиҷ рафтор намекунад, ӯ дар баробари ошкор кардани тарбияи нодурусти хонаводагӣ, ҳамзамон обрӯи худ ва дар умум назди хориҷиён нуфузи миллатро паст мезанад. Аз ин рӯ ба мақсад мувофиқ мебуд, агар мусофирон дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, аз ҷумла дар дохили нақлиёти истифодаи умум, рафтору амали худро зери назорат бигиранд. Шахсоне дида мешаванд, ки вақте ки ба онҳо муроҷиат мекунанд, нисбати ронандаҳои ҳамин таксиҳо бисёр беэҳтиромӣ зоҳир мекунанд, нисбати онҳо бадгуфторӣ мекунанд, бадрафторӣ мекунанд, суистифода мекунанд. Акнун онҳоро бояд фаҳмид, онҳо кӯшиш мекунанд ба мо хизмат расонанд, яъне мушкили моро осон кунанд, ба мо мехоҳанд нияти хубӣ кунанд. Тасаввур кунед, ки дар ивази нияти неки онҳо Мо ба ҷое ки айнан мисли ӯ рафтор кардан, баръакс мо бояд дағалӣ кунем, бадқаҳрӣ кунем, хашм кунем, ғазаб кунем, суистифода кунем, бадгуфторӣ, бадрафторӣ кунем. Бинед, ба куҷо рост мебиёяд. Ҳолон ки мо бояд донем, ки одам бояд чӣ тавре ки ба ӯ муносибат кардан, ҳамон хел бояд рафторро масалан зоҳир кунад. Одамоне ки аслан худ ҷаҳонбинӣ танг доранд, худ як маданияти қафомонда доранд, як гуфтан мумкин аст, ки як тарбияи масалан нодуруст доранд, аслан нисбати ронанда рафтори ноҷо мекунад. Чаро? Худаш агар ки агар бигирем аз макони ӯ, ки вай ё донотар бошад, ё агар доротар бошад, агар ба фикрам ин рост намебиёд, чунки вай ронанда мебинад, ки дар як бо як қимати масалан муайян, масалан бо нархи масалан даҳҳо ҳазор сомон ва ин мошини қиматбаҳоро харидааст ва бо ин мошини қиматбаҳояш ба мо хизмат расонда истодааст. Яъне аз ҷиҳати дорандарӣ бигирем, аз мо дорантар аст. Мо агар медоштем, худамон мошини худамонро мехаридем, истифода мебурдем. Онҳо агар хел бигирем, болотар аст аз дорандагӣ ва аз одамгариам болотар аст. Мо дар муқобили онҳо мо бо худам болотар бигирем, ҳолон ки мо ин шаҳриро надорем. Ва вақте мо бо дар муқобили инҳо бадгуфторӣ, бадрафторӣ ва дағалӣ зоҳир мекунем, боз ҳам боз маданияти пасту ҷаҳонбинии тангу гуфтан мумкин аст, ки як тарбияи бади моро зоҳир мекунад. Мувофиқ ба мақсад ва меъёри муқаррарӣ истифода бурдани муштариён аз таксӣ танҳо масъалаи ҳуқуқӣ набуда, ҳамзамон мавзӯи фарҳангию равонӣ ҳам ҳаст. Барои ба танзими ҳуқуқӣ даровардани тарзи дурусти истифодабарӣ аз таксиро мутахассисон дар чоп ва насби варақа дар дохили автомобилҳо медонанд. Вақте варақаи қоидаҳои фарҳанги умумии истифодабарии таксӣ дар дохили мошин дарҷ ва насб мегардад, мусофирон ҳангоми хондан ғизои маънавию ҳуқуқӣ гирифта, ҳамзамон фоизи муайяни қоидаҳоро дар зеҳнашон ҳифз менамоянд. Мутаассифона, ҳуқуқ ҳама чиро танзим карда наметавонанд. Бисёр масъалаҳое ҳаст, ки мо ба ҳамон фарҳанг месупорем, ба ҳамон фаросати худи ҳамон мусофирон месупорем, ки бояд ки барои ҳамон 10 сум, 20 суме ки онҳо ба ҳамон таксӣ харҷ мекунанд, асабаша чени 50 сум нагиранд ё ки масалан асабаша хароб накунанд. Собиқадорон ва ашхоси огоҳ аз масъалаҳои иҷтимоии ҷомеа пешниҳод мекунанд, ки барои пешгирӣ кардани нақзи ҳуқуқи ронандагон, аз ҷумла соҳибони воситаҳои нақлиёти кироявӣ, роҳбарони ҷамъиятҳои нақлиётӣ як дастурамали мукаммал омода намоянд. Дастурамал қоидаҳои роиҷ ва умдатарини равишу рафтори мусофир ва ронандаҳоро фарогир бошад. Илова бар ин, қоидаҳои умумии истифодабарӣ аз нақлиёти кироявӣ тавассути низоми аудиоӣ ба мизоҷон шунавонида шавад. Пешниҳод мекунам масалан ба ширкатҳои таксӣ, ба ҷамъиятҳои ронандаҳо, ронандагӣ, ки шумо ҳамин чизҳоро сабт бояд бикунед. Мисли он ки мо ҳозир ба таксӣ мешинем ва ронанда ҳамин сабта пахш мекунад, ки ба таксии мо хуш омадем, тасмаи бехатариро бабандем. Яъне ки мешавад, ки дар идома ҳамин ҷумлаҳоро гӯянд, ки мусофири муҳтарам, дар ширкати мо, дар мошинҳои мо сигор намекашанд, мо аз рӯи масалан суръати тавсия додашуда ҳаракат мекунем, ронандаҳои мо қоидаҳои ҳаракат дар роҳро вайрон намекунанд. Дар сабт бошад ва вақте мусофир мешинад, ҳатман барояш пахш мешавад ва ӯ гӯш мекунад ва фикр мекунам, ки инам яке аз фишангҳои таъсиррасонӣ ба зеҳни мусофирон метавонад бошад. Сарманшаи худи ҳуқуқу қонун ин якдигарро эҳтиром кардан аст. Агар ҳамин якдигарро эҳтиром кардан бошад, фикр мекунам, ки ниёз ба санадҳо камтар аст. Аммо вақте ки ин нест, баъд албатта ки санад бояд ки вокуниш кунад. Ба ҳамин ман фикр мекунам, ки фаросат бояд боло бурда шавад, фарҳанги умумии рафтор бояд ки боло бурда шавад. Ҳамарӯза меҳмонони бешуморе аз дохилу хориҷи кишвар ба сад ормону ҳавас ба дидани шаҳри Душанбе меоянд. Аксари онҳо дар баробари мо аз хидматгузории нақлиёти ҷамъиятию хусусӣ истифода мекунанд. Онҳо ба зеҳну заковати хоса, кору кирдор, амалу рафтор, ташаббусу иқдомҳои моро ба маҳзи озмоишу ибрат мебинанду мепазиранд. Мо ки аз замони дур то имрӯз аз доштани фарҳангу маданияти воло сар ба гардунҳо мебарем, магар ҷоиз аст, ки фарҳанги ғайриқаноатбахш дошта бошем?